Раҳмат. Мананда дута бача касалам ҳай, ҳамҳо барои ҳамҳо мекунам. Илоҳи пур шавад, илоҳи ҳама чиз биёду мо гирем. Аслан хайр намудан ин яке аз унсурҳои миллии мо ба шумор меравад. Миллати мо аз қадим дастгир ҳаст. Метавон гуфт, ҳамин чиз агар дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон, хусусан дар ҳамон минтақаҳое ки осебпазир ҳастанд, дар он минтақаҳое ки камбизоатон бисёр ба қайд гирифта мешаванд, ҳамин чиз ташкил шавад, бисёр хуб мешавад. Мардумо 100 сомон ба 50 сомон нон пул пурафта мебараванд, мо нон мемонем дуни сандуқчива. Одамои мани фарзандошон инвалид, пенсионеро, камбағало омда ҳаминҷа гишта гишта мебараванд. Акун ҳозир як рӯз ба мумкин то 100-та нона мемонем. Бачаҳои ҳамашон хона ба дар кардем, хотиромо ҷамъ кун кун, хайрот аз ҳисоби нафақаҳомо, ҳоҷибо ки ҳардомо хайрот кунем, камбизоато ва хайре кунем, шукриша ба ҷо биёрем гуфта ҳамин хел кунем. Дигарҳоям ҳамин хел кунанд. Ҳамин кори хайр савоб будааст.